дар магазин мо имрӯз дута праздника. Якум праздникаш оператормо Одилҷон зодруз дорад. Дуюм праздник бачаҳо дар план монда буданд. Гуфтам ки агар дар байни як ҳафта плантро буд кунем, ман шумо туда обратно билетро мехарам. Билет барои чи? Ҳам барои граница гузаштанашон, ҳам барои рафта гуфтгӯ армия дам гирифтан омаданашон. Полни расход шуда обратно айсоби магазин. Ва рафтем худо хоҳад навози билетҳо до дасти ман. Ин билетҳошон ҳозир дута амо продавец-тима дтава продавец магазина билетҳои худшон метиҳем барои хизмат кардагишон, барои плана буд кардагишон. Хоб, Одилҷон, биё Отабек. Инҷа ина билет нерасонаги Армения мераванд туда обратно. Я гуфти гапо 2 рӯза дам мегиранд мебиёнд. Гуфта плана буд кардена? Гап неста. План буд чи? Раҳмат. Беки хуазо омадестан, хуазоро хаб. Ина гап неста, маладес. Ин бачаҳо планшон буд кардан, айсои магазин туда обратно билетшон. Ай кияй? Ай Одил, иша Отабек. Дата продавец да магазин кор мекунад, ҳар душтан бошад туда обратно билетшон гирифтем додем. Ва иҷада торд рафтеса, гуфти гапо раҳмат бачаҳо бемалол иштоятон намебиёд камерадан кас. Гуфти гапо ирӯз зодрузи Одилҷон омаста, Одилҷон зодрӯз муборак шавад. Ва як авро ами гуфти гапо оилаи хумонқати да инҷа шишагем торд заесем. Ако чӣ хелан то? Гап неста. Камера биёрам то ёки набиёрам? Камера дар кор неста? Камера нағалтон. Я так что бачаҳо ин амхе мо команда муқати ҳама вақт гуфти гапо дарши рафта мегем раҳмат барои дастгиртон ҳаматон да гап нест. И шо иҷа кия билетҳо ами билет касе хмон гирифтани канишна касе хмон на 925 371 03 88 иҷа боша планшето алаен худо хоҳад планшетора порядка мекунем худо хоҳад. Ай зодрӯздор ҳам кас табрик мекунад инҷа. Ко аста ҳам кас табрик кунад табрикш мекунем браку. Be kamera tamam yine be kamera fakat in bachcha nishon metiyam do hafte kamera nesta 2 juda nir fakat nishon desam mar davori kam nesta rama amin xo'p salomat bo'shing brat azor omad yam bar kamera chidan gal nesta salomat bo'shin to oxiri ino xudo xoh sar merena ам баъд паспорта чистон аётон набурорен загранпаспортон ҳад иммиграсион картаотон таим боли саломат бошен. Дӯстон, Real Avia фаъолияти худшо оғоз кард ки шумо метавонед ки аймо ба тамоми самтҳои дунёро билет харидорӣ кунед. рақамҳо барои тамос +7 925 371 03 88. Real Avia авиакасаи бовариноки шумо.